Акай Раҷабалӣ, о акай Раҷабалӣ, салом алейкум. Салом алейкум. Назан созен ака, мо ба сари қарзи ҳамн қувваи барқ омадем. Чанд сомон ака? 30 сомонӣ. Ҳозир, як дақиқа. Майн ака. Хуб, саломат бошед, раҳмат ака. Акай Сунатулло, о акай Сунатулло. Лабай. Салом алейкум. Ваалейкум ассалом. Отат ку? Отам давлени ховай. Чокараҷа? Ами омадани худа ҷава давлени мешава. Мегӯм ки ҳамун қарзи қувваи барқа месупориден? Чанд сумай? 50 сомонӣ. 50 сомонӣ. Як, ду, се, чору, панҷ. Мака, хуш омадед. Салом бугӯша. Акай Баҳодур, о акай Баҳодур, салом алейкум. Ваалейкум ассалом, бемтре. Раҳмат. Отат ку? Отам нестай. Гуфтам ки ҳамун қарзи қувваи барқа месупоридем. Чанд сом шидагия? 700 сомонӣ. Ой, 700 сомонӣ? Бале, бале. Айну ҳамсоя, айну ҳамсоя ямода 30 сомон кор мекунад, ҳамсоя дигари 50 сомон кор карда. Чӣ хеле имо 700 сомонӣ? Хоҳарҷон, асабӣ нашавед. Шумо дар хонатон се келин дорем, барои ме 700 сомонӣ кор кардаем. Чӣ, мо се келин дорем? Ин се келина дар қувваи барқ мемонем, ки 700 сомон кор кардаем?